олмон писари фаъоли сиёсӣ Шамсиддини Саидро истирдод карданист. дидбони ҳуқуқи башар аз ҳукумати Тоҷикистон талаб кард ки 6 фаъоли бадахшониро аз зиндон озод кунад. 7 шаҳрванди Ӯзбекистон дар Мексика гаравгон гирифта шуданд. Зеленский аз Русия даъват кард ки ба хуруҷи нерӯҳояш аз Украина шурӯъ кунад. абдуллоҳи Шамсиддин, писари узви раёсати олии ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон Шамсиддини Саид аз тарафи пулиси олмон боздошт шуда, ба ӯ хатари истирдод таҳдид мекунад. пулис кӯшидааст Абдуллоҳро бо парвозе ки дирӯз анҷом шуд ба Тоҷикистон фиристад, аммо муваффақ нашудааст. Шамсиддин Саид ба паём гуфт, писараш Абдуллоҳро субҳи дирӯз аз ҷойи истиқоматаш боздошт карда, ба самти номаълум бурданд. то ҳол макони будубоши ӯ ба наздиконаш хабар дода нашудааст. вакили дифоаш мегӯяд, одатан дар 24 соати аввал мақомот макони нигаҳдории боздоштшударо ифшо намекунанд. ба Абдуллоҳ муяссар шудааст бо ирсоли паёмаки кӯтоҳ ба падараш аз боздошташ хабар диҳад. Шамсиддини Саид мегӯяд, иттилоъе дарёфт карда, ки писарашро дирӯз ба фурудгоҳ бурданд, то ба Тоҷикистон истирдод кунанд, аммо муваффақ нашуданд. ҳоло иттилои дигаре ҳам расида, ки ӯро барои кадом муоинаи тиббие бурданд. абдуллоҳи Шамсиддин дар олмон паноҳанда буда, аммо дар пешниҳоди кадом ҳуҷҷате таъхир кардааст. дар ҳамин ҳол тибқи қавонини нави олмон ӯ имкон дошт паноҳандагӣ дарёфт кунад, аммо пулис бидуни огоҳии қаблӣ боздошташ кардааст. ҳамсари Абдуллоҳ ба пулиси шаҳри Дортмунд, шаҳре ки он ҷо истиқомат мекунанд, муроҷиат кардааст, аммо пулис гуфта, ки боздошти Абдуллоҳ кори дасти онҳо нест. мақомоти хадамоти муҳоҷират ҳанӯз ба дархости хонаводаи боздоштшуда посух надоданд. дар сурати истирдод ба Абдуллоҳи Шамсиддин хатари шиканҷа ва ҳукми тӯлонии зиндон таҳдид мекунад. соли 2020 мақомоти Утриш паноҳандаи узви ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон Ҳизбуллоҳ Шовализодаро ба Тоҷикистон истирдод карда буданд ва додгоҳи Тоҷикистон ӯро барои 20 сол равонаи зиндон кард. дидбони ҳуқуқи башар, созмони байналмилалии ҳомии ҳуқуқи инсон бо пахши як изҳорот ҳукмҳои зиндони 6 фаъоли мадании бадахшониро маҳкум карда, аз мақомоти Тоҷикистон хостааст ҳамлаҳои бесобиқаи алайҳи шаҳрвандони худ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро бас кунад. додгоҳ ба онҳо аз 8 то 29 сол ҳукми зиндон содир кардааст. дар изҳороти созмон, ки рӯзи 13 декабр нашр шуд, ҳукмҳои зиндони Улфатхонӣ Мамадшоеваи 65-сола ва аъзои гурӯҳи ҷамъиятии 44, Фаромӯз Иргашев, Музаффар Муборакшоев, Хурсанд Мамадшоев, Манучер Холиқназаров ва Хушрӯз Ҷумаев дар мурофиаҳои баставу ноодилона маҳкум шудааст. дар изҳорот гуфта шудааст, ки мурофиаҳои фаъолони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон пушти дарҳои баста, бидуни дастрасӣ ба ҳуқуқшинос, бе далелҳои мӯътамад, бо нақзи меъёрҳои бунёдии мурофиаи одилона баргузор шуданд. мақомоти Тоҷикистон бояд ин 6 фаъол ва дигар фаъолонро билофосила озод ва иттиҳомот ба зидди онҳоро бекор кунанд. гуфтанист, бино ба маълумоти расонаишуда, рӯзноманигор Улфатхонӣ Мамадшоева ба 21 сол ва Фаромӯз Иргашев ба 29 соли зиндон маҳкум шуданд. Хушрӯз Ҷумаев аз ҳама камтар, яъне 8 сол аз озодӣ маҳрум гаштааст. 7 шаҳрванди Ӯзбекистон дар Мексика гаравгон гирифта шуданд. ба навиштаи нашрияҳои мексикоӣ, дар миёни гаравгонон 5 мард, 1 зан ва 1 кӯдаки ноболиғ низ ҳастанд. онҳо бо автобус ба Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мерафтанд. ҳангоми ист дар шаҳри Гомес Паласио мавриди ҳамла қарор гирифтанд. ҷинояткорон аз узбекҳо $1,000 талаб карданд, аммо онҳо ин қадар бо худ пул надоштанд. аз ин рӯ шахсони номаълум ҷабрдидаҳоро барои идомаи тамаҷҷӯӣ ба як хонаи шахсӣ бурданд. дар ҳамин ҳол хабаргузории Подробна навишт, ки сафорати Ӯзбекистон дар Вашингтон бо сафорати Мексика дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дигар ниҳодҳои ин кишвар гуфтушунидҳо анҷом додааст. ба иттилои намояндагии дипломатӣ, то ҳол ҳамаи гаравгонон озод ва дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳрвандони хориҷӣ қарор доранд. ба ҳаёти онҳо таҳдиде нест, шахсияти ҳамаи онҳо муайян карда шудааст. владимир Зеленский, раис ҷумҳури Украина, аз Русия даъват кард, ки ба хуруҷи нерӯҳояш аз Украина дар ҷашни мавлуди Исо шурӯъ кунад. Зеленский зимни суханронии худ ба раҳбарони кишварҳои G7 гуфт,
русия бояд дар рӯзи мавлуди исо ба хуруҷи нерӯҳояш аз украина шурӯъ кунад. ба ҳамин тариқ москва нияти самимии худро нишон медиҳад. зеленский гуфт: ман пешниҳод мекунам ки як нишасти вижа саммити ҷаҳонии сулҳ даъват карда шавад то тасмим бигирем ки мо нуктаҳои формулаи сулҳи украинаро чӣ гуна ва кай амалӣ карда метавонем. раис ҷумҳури украина ҳамчунин аз русия даъват кард то ҳадди аққал исбот кунад ки қодир аст аз таҷовуз даст кашад. ба гуфти зеленский, агар русия нерӯҳояшро аз украина берун кашад, он гоҳ қатъи бардавоми ҷанг низ таъмин хоҳад шуд. дмитрий песков, котиби матбуотии раис ҷумҳури русия, дар вокуниш ба ин гуфтаҳои зеленский гуфт: хуруҷи нерӯҳои русия то охири соли 2022 аз имкон берун аст. песков гуфт: киев бояд воқеиятҳоеро ки дар тӯли ин муддат ба вуҷуд омадаанд ба назар гирад. ин воқеиятҳо нишон медиҳанд ки федератсияи русия субъектҳои нав дорад. бидуни ба назар гирифтани ин воқеиятҳои нав ҳоҷати гап ҳам нест.